салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, бисёр пурсидем ки нархҳои намин намуд шубо агар биромада бошад дар бозор нишон диҳед. Марҳамат, чунин навор мешавад аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, магазини рақами 61. Ламираж навистагиай боло шуда духтаро магазинои калонанд. Ина марҳамат, ина хел безрукавкош омадагия, бори новинка. Чандан? Тозошана 1,5 ина духтаро чандта вай доранд, ранг размеро ҳаста? Размеро ҳаст. Мана духтарако хоҳишмандо биён ай пеш бинед. Айё чи? Айшу бош, мехдорош, сангдорош, оригиналош, қад 120 и ҷойшидиш 3000 ай. 3000 сомон, қадаш 120. 6 расветка дора. Санг дора на? Мана. Сангдорош, або Мана 3000 сомон. Калташ ҳастай 2200 ай. Ина қадаш калтатарай 2200, ҳамино? Тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейски беҳад маъмулу машҳур шудагиай, на танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора корейскиай, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед сифаташон олияй. Духтаракои мо ҳозир бисёрш кор кардасиян, инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. Касе ки кор кардан мехоҳад, марҳамат, нависен. Шумода фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. Даруҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. Ҳатто ситораҳо ҳозир аз анами маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истоданд. духтарако, каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна, аллакай маош гирифтестай, нигоҳ кунед чӣ қад чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед, мефаҳмед ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, заратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Ҳамина ҳастай бо қади калташ ҳастай. 2200. У модель 2200 қади калтатараш. Ҳамун қади 120 мехи санг надорад. Ино 2500 оригиналош. Ина оригинал 2500 сомон, ино без сангану баъд гарданакошон мех надора. Диден, ино тозаян духтаро, қадошон 120. Размеро ҳастай, бо биёен иҷа арзонай бурушон. Бо омада аз пеш мебинен. Ино чандан? Ям 3000, ям сангча дора мех. Мана 5 миллиривни будай. Ино ям 2500 сомони. Ина духтаро. Ина боло чи? Боло 2500 хела, 2500 3000 ам хела. Хулас духтарако 2500 3000 сомон. Инам хел нархо ҳастай даранам шубо. Оз бо вариантои арзон ама шумода нишон метим. Каседа дар курай марҳамат метавонен ки аз инаи арзоно гирен. Ине ки ҳозир ма шумода нишон додам тозаи якум сорта будан. Анаи варианто бо арзон тарак. Ино чандан? Ино 1300 сомон. Аҳа. Ино арзонош 1300 сомон. Размер аст, а? Размер дора. Ай размери 2XL то 6XL размер дора. Но расветка дора. 1300 сомон духтарои ёра бинен чиқа хушрӯ. Мана размеро ҳастай. Короткишам ҳаст. Мана. Амина бо коротки дорад. Пиҷак шастай, ҳамин хирас. Чансмай? Короткиш 900 сомон. Анамино кутоҳош 900 сомони буда, инами расветко ҳамаш ҳастанд. Калтош. Айё бошад 1300 сомонам хе дарози хушрӯан. Хулас духтарако беҳад пасон. Ино 3000 бу 2500 ам хулас. Диден? Айнай боло чи? О короткио ҳастан дорем 800 сомона дорем.
материали қиматтараш аст, бо материали оддиш аст, уна крайни охири якус. اینم یا охири аст. У вай аст 600 сомон. ана 600 сомон, ин тарафаш 800 сомон духтаро. Бори дигар такрор мекунам, ин наворе ки озид дидед аз бозори Корбон тарафи Тило бозор 12 дарвоза магазини рақами 61 магазинои калонаи духтаро марҳамат биёен бо аз пеш бинен борошон арзон нисбат ба дигар ҷойҳо ана интихобшонам хеле зиёдай. Ана вай боло чандай? 1300. ана ваёям 1300 сомон духтаро. Ваё порина 1500 буда, ҳози 1300 сомон. Мана интихобшон бисёрай. Аз як касон 1000 намуд рангай мана. Тарако. Бо метавонем ки омада ай пеш хутон бинен.